панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ дар шаҳри хунияи Туркия ба нуқтаи ниҳоии худ наздик мешавад. дар рӯзи ҳаштуми бозиҳо Тоҷикистонро дар риштаи ҷудо 4 нафар намояндагӣ кард. сеюмин бонуи куштингири тоҷик аз намуди ҷудо Мавлуда Одинаева ҳам дар панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ ба нокомӣ рӯбарӯ шуд. ӯ дар аввалин дидори хеш дар вазни 70 килограмм бар муқобили намояндаи Озарбойҷон Судоба Агҳаева ба татамӣ баромад, вале дар давқаи охири рақобат варзишгарбонуи тоҷикро ҳариф бо усули осаякоми мағлуб намуд. бо ҳамин ҳунарнамоӣ Мавлуда Одинаева дар рақобатҳои инфиродӣ дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ хотима ёфт. Шодмон Ризоев дар вазни 81 килограмм ки чанде пеш дар чемпионати Осиё миёни ҷавонон медали нуқра ба даст оварда буд, дар аввалин рақобати худ бо намояндаи Тунис Ҳаҷем Селами қувва озмуд. дар ин вохӯрӣ барои ғайри қоида амал намудани ҳарифаш пирӯзӣ бар Шодмон Ризоев дода шуд. дар даври чоракниҳоӣ Шодмон бо паҳлавони ӯзбекистонӣ Шарофиддин Болтаев майдондорӣ намуд. дар дақиқаҳои охири дидор Шодмон Ризоев як вазари кор кард ва бо ҳамин натиҷа роҳи худро ба марҳилаи нимниҳоӣ ҳамвор сохт. дар қуввозмоҳии марҳилаи нимниҳоӣ Шодмон Ризоев рақобати басо мушкилро пушти сар намуд. ҳарчанд кӯшиш кард ки ба финал равад, аммо аз ҷудокорӣ бо таҷрибаи Амороти Муттаҳидаи Араб Нугзари Таталашвили дучори бохт гардид. ҳамакнун ӯ муборизаро барои дарёфти медали биринҷӣ идома медиҳад. дар қуввозмоҳӣ барои дарёфти медали биринҷӣ Шодмон Ризоев бар муқобили намояндаи Қирғизистон Асад Масабиров барои татамӣ баромад. дар ҷараёни қуввозмоҳӣ Шодмон Ризоев ҳарифи қирғизи худро чуноне ба замин зад, ки ӯ ин гуна бохтро дар корномаи варзишиаш кам таҷриба карда буд. ин якумин медали биринҷии панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ аз намуди ҷудо ба шумор меравад. паҳлавони шинохтаи мамлакат Ҷоҳонгир Маҷидов дар вазни 90 килограмм рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуд. ӯ бо варзишгари эронӣ Қосим Боғчагӣ қувва озмуда дар иҷрои усули осаякомӣ муваффақ шуд ва рохати даври сеюмро ба даст овард. аммо дар даври сеюм ки марҳилаи чоракниҳоӣ собита мешуд, Ҷоҳонгир Маҷидов аз паҳлавони мизбон Михаил Жганг бо усули лаб додани даст дучори бохт гардид. баъди ин мағлубият Ҷоҳонгир Маҷидов дар даври тасаллобахш бо намояндаи Ӯзбекистон Давлат Бобунов мубориза бурд, аммо Ҷоҳонгир Маҷидов дар баробари ин паҳлавони пурқуввати ӯзбек истодагарӣ карда натавонист. Давлат Бобунов нахуст имтиёзи вазари дарёфт кард ва баъдан бо ипон дастболо шуд. иштирокчии дигари вазни 90 килограмм аз Тоҷикистон ҷудокори маъруфи кишвар Комроншоҳи Устопирён дар аввалин рақобаташ бо варзишгари эронӣ Саид Муҳаммадризо Саиди Маданӣ майдондорӣ намуд. дар ин қуввозмоҳӣ паҳлавони эронӣ аз ҷониби довари марказ сешидо гирифт ва дигар рақобатро бо Комроншоҳ идома дода натавонист. дар даври баъдӣ ҳарифи Комроншоҳи Устопирён варзишгари мизбон Умар Айдин гардид. Комроншоҳ бо як партофти хеле зебо ин паҳлавони туркро шикаст дод ва роҳи худро барои идомаи мусобиқа рӯшан намуд. дар роҳ ба сӯи финал дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ касе садди роҳи Комроншоҳи Устопирён нашуд. ӯ дар рақобати марҳилаи нимниҳоӣ низ бо сари баланд аз майдон берун омад. рақиби ӯ дар нимфинал намояндаи Лубнон Каромноб Сагаиров буд, ки дар охири дидор бо қарори доварон пирӯзӣ насиби Комроншоҳ гардид. ҳарифи Комроншоҳи Устопирён дар финали мусобиқа ҷудокори бо таҷрибаи мизбон Михаил Жган гардид, ки ӯ аз мусобиқаҳои Гранд-слам 3 дастовар дорад. дар қуввозмоҳии мазкур паҳлавони мизбон нисбат ба Комроншоҳи Устопирён ҳунари хубтар нишон дод ва дар охир дастболо гардид. Комроншоҳи Устопирён бо медали нуқра сарфароз гашт. ин сеюмин нишони нуқра аз панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ барои ҳайати олимпии Тоҷикистон ва аввалин дастоварди ҷудои кишвар аз мусобиқаи мазкур маҳсуб мешавад. дар рӯзи ҳаштуми бозиҳои ҳамбастагии исломӣ Тоҷикистонро ҳамчунин Абубакри Акобир дар вазни 100 килограмм намояндагӣ кард. Абубакри Акобир дар дидори аввали худ бо намояндаи Қазоқистон Ислом Бозбоев қувва озмуд. ҳарчанд дар ҷараёни рақобат варзишгари қазоқистонӣ имтиёзи вазаре гирифт, аммо Абубакри Акобир як партофти хеле олӣ созмон дод, ки ба ӯ имтиёзи ипон овард.
дар кӯзмои даври нимниҳоӣ Абубакр Якобир бо намояндаи Ӯзбекистон Музаффарбек Турабоев майдондорӣ намуд, вале Музаффарбек аз як имконоти хуб истифода намуда варзишгари моро мағлуб кард. дар мубориза барои медали биринҷӣ Абубакр Якобир бо Қайсархон аз Покистон нерӯ санҷид. Абубакр дар ин дидор хеле хуб ҳунарнамоӣ кард. Дар як маврид ба Абубакр Якобир имтиёзи вазарӣ доданд, вале онро аз табло гирифтанд. Паҳлавони мо тавонист ки дубора имтиёзи вазарӣ дарёфт кунад ва ҳамчунин то анҷоми вақти асосии рақобат бо соҳиби имтиёзи вазарӣ шуд. ҳамин тариқ паҳлавонони мо аз рақобатҳои инфиродӣ панҷумин бозиҳои ҳамбастагии исломӣ соҳиби як медали нуқра ва 2 биринҷӣ шуданд.